Подписывайтесь на наш YouTube канал и ставьте колокольчик и лайки, мы будем рады, что вы подписаны на наш канал. پامیر هم به خاطر پورا کردن هیئت این تیم یکی از بازیگرانی با مهارتش را به پختکار روان کرده بود. خب دیدار شروع می شود. بیننده عزیز و ارجمند با اشتراک بازیگران تیم مهمان که گفتیم اونها با لباس‌های کبود هنرنمایی کرده ایستادند. بیایید به هیئت دسته‌ها متوجه می‌شویم. بازیگران تاجیک با چنین هیئت مقابل تیم حریف بازی کرده ایستادند. دروازه‌بان رقم 23 سنت‌الله اسماعیلوف، رقم 6 برکت‌الله نعمت‌الله زاده، رقم 22 شرافگان سعیدوف این کاپیتان تیم نوراسان تاجیکستان است. رقم 24 دیلواری جمشید زاده، رقم 3 بختیار اسحاقوف، رقم 8 جاویدان خوشوقتов، رقم 21 امیرجان بقایف، رقم 10 ابوبکر سلیمانов، رقم 5 تبریز اولودبек زاده، رقم 20 عزیز ظریفی و رقم 9 بیلال بولبویف. سرمربی تیم نوراسان 15 ساله تاجیکستان زیدالدین رحیموف است. خب هیئت دسته مهمانان ازبکستان چنین است. در بازی امروزه رقم 12 دروازه‌بان دیاربек турубоев، رقم 14 دانیل پامفیروف، رقم 6 озодбек уктамов، رقم 13 دانیل جوجین، رقم 16 بالودور خلیلов، رقم 7 бекзод ғафурҷонов، رقم 8 ҷаҳонгир ҳошимбоев، рақами 17 олаберган каримов, рақами 22 султонбой исмоилов, рақами 9 амирбек саидов, 11 абдулҳамид торғунбоев. сармураббии ин даста дар гузашта яке аз муваффақ ба имконият барои бозигарони тоҷик, яке аз муваффақтарин футболбозон дар таърихи ӯзбекистон дар гузашта ин сервер ҷибаров аст. бинандаёни азизи арҷманд, беҳтарин футболбози осиё дар соли 2011 ба ҳисоб мерафт ки он замон дар яке аз чемпионатҳои нуқтадаи осиё бозӣ мекард ва ҳамчунин шарафи тими миллии ӯзбекистонро ҳам сервер ҷапаров ҳимоя мекард. ҳоло бозигарони мо ба ҳуҷум мегузаранд. партов ба канори майдон, ду нафар инҷо имкони идома додани ҳамларо доштанд ва ниҳоят партов аз канори майдон иҷро шуд аз сӯи футболбозони мо. ва ҳоло имконияти навбатӣ барои бозигари рақами 10 тими миллии мо абубакр сулаймонов, аммо ин фурсатро хуб идома дода наметавонад. шерафган саидов буд аз канори майдон ки хост тӯбро зуд ба ҷаримаго ҳавод диҳад. онҷо ҳамчунин амирҷон бақоев ҳам кӯмак кард ба ҳамдастаи худ, вале ба ҳар сурат капитани тими наврасони мо пештазди кард ва ин корро анҷом ҳам дод дар сатҳи баланд. ҳоло фишор бисёр хуб ва амирҷон хоркашов довари бозии имрӯза ба ин чиз мутаваҷҷеҳ намешавад. бархурди бозигари мо ва дифоъгари тими ӯзбекистон буд дар канори майдон, аммо дидем ки дар ин вазъият як бархурд боиси аз пой афтидани бозигари мо ҳам шуд. биёед ба ҳамин лаҳза мутаваҷҷеҳ мешавем ва инҷо расиш буд, воқеан ҳам расиш буд ва довар наздиктар буд. ман фикр мекунам ин чизро аз чанд ҷиҳат ҳам баҳо дод ва албатта паҳлӯҳои мусбатро ҳам шояд ба инобат гирифт амирҷон хоркаш. ба ин хотир зарбаи 11 метра надод ба тими наврасони тоҷикистон. хуб дар курси эҳтиётӣ ҳарду даста ҳам қариб 12 бозигарро дорад ва ман фикр мекунам дар идомаи рақобат шояд дар қисми дуюм зуд сармураббиён ҳайатро комилан дигарӣ ҳам кунанд, чунки ин бозӣ санҷишӣ аст ва дар ҳар бозӣ ҳар як бозигар маҳораташ дида мешавад аз ҷониби бозиро мураббиён ва имконияти хеле ҳам хуб буд барои бозигарони ӯзбекистон ва аввалин фурсатро онҳо бо гол анҷом доданд. дар ин вазъият бубинед ки чӣ гуна амирбек саидов ҳамлагари тими наврасони ӯзбекистон дар дақиқаи панҷуми рақобат дарвозаи тими наврасони моро рафна мекунад ва ҳисобро боз менамояд. бисёр як ҳолати ногувор ҳам буд ва дифоъгарони мо холӣ монданд. бозигари рақами 9 тими ӯзбекистон амирбек саидовро ва ӯ бо сар тӯбро ба дарвои дарвоза сунатулло исмоилов равон кард. биёд мутаваҷҷеҳ мешавед. партов хуб буд, дарвозабони мо ҳам каме иштибоҳ кард, чунки чанд қадам пештар қарор дошт. ба ин хотир натавонист зудтар ин лаҳзаро бартараф кунад. ба ин ҳамчунин тӯбе ки иҷро шуд ҷониби дарвоза хеле ҳам баландтар ва дарвозабони мо натавонист муваффақ шуда. меҳмонон аз аввалин имконияти хуб дар бозии имрӯза
мустақими шогирдони Зайниддин Раҳимов дар бозии имрӯза ба шумор меравад. ҳоло бо ту боз ҳам наврасони Тоҷикистон дар хати дифоъ Улуқбекзода тӯбро ба дарвозабон Исмоилов ҳаво медиҳад. На инҷо Баракатулло Неъматуллозодро дидем ва паси ӯ ба капитани тими миллии мо Шерафкан Саидов каме иштибоҳ ҳам буд. Зайниддин Раҳимов бинандаи азиз дар экранҳои мо шумо буд. мураббие ки бо таҷриба бо қудрат ва тавони худ натиҷаи аз ҳама беҳтаринро дар таърихи футболи кишвар миёни наврасон ҳам нишон дод. яъне медалҳои нуқтаи чемпионати Осиё ин аввалин бор дар чемпионати Осиё барои тими миллии мо буд. ҳоло имконият барои бозигарони мо аз канори майдон то лаҳзаи охир талош мекунад. Нимуфизиятгари канори дастаи наврасони Тоҷикистон Билол Бобоев ӯ нақши ҳамлакор иҷро мекунад, вале ба ӯ фурсат надоданд. ду футболбози дастаи ҳариф дар маркази хати ҳамла ҳоло Азиз Зарифиро мутаваҷҷеҳ мешавем ки таҳти рақами 20 бозӣ мекунад. ин футболбоз ва аз эҳтимол дур нест ки ӯ дар танҳоӣ ҳам дар ин мавқеъ бозӣ кунад ва маълум мешавад ки Амирҷон Бақоев ҳам кӯмак мекунад ба ӯ дар хати ҳамла. ба фишори бозигарони мо кор дода истодааст. ба ҳар сурат ин боис мешавад ки бозигарони ӯзбек каме тӯбро аз даст диданд. тӯббарҳои хеле ҳам хуб буд дар маркази майдон. Бақоев партоби хеле ҳам хуб. ҳоло имконият барои Зарифӣ, партоби Азиз Зарифӣ ва тӯб вориди дарвоза намешавад. бинандаи асу арҷманд масофа агар хато накунам 1 метр буд ва ҳамин тавр яке аз бозигарони дастаи наврасони мо натавонист тӯбро ба агар гӯем дарвозаи холӣ ҳам зада хато нахоҳем кард. ҳама чиз барои ӯ муҳайё шуда буд, аммо зарба иҷро нагардид. аз сӯи бозигар Абубакр Сулаймонов агар хато накунам. ба ҳар сурат мавҷи дуюми ҳуҷуми дастаи наврасони Тоҷикистон идома мекунад ва аз ин вазъият натавонист бозигари канори тими наврасони мо тӯбро ба даруни ҷаримагоҳ ҳаво додад. беҳтарин фурсат ҳам буд дар лаҳзаи қаблие ки бозигарони мо метавонистанд дар зудтарин фурсат дарвозаи ҳарифро рад накунанд ва ҳисобро баробар намоянд. вале бозӣ бозигарони тими наврасони Ӯзбекистон пас ба канори майдон ки дар он мавқеъ яке аз бозигарони канорӣ анихтира шудани Панфиёров гунарнамоӣ мекунад. тӯбро аз даст дод дар марказ Беҳзод Ғофурҷонов нимуфизиятгари тими наврасони Ӯзбекистон. як партоби тавил ба хати ҳамла, аммо ба тӯб бозигарони мо нарасиданд, махсусан футболбози рақами 20 Азиз Зарифӣ ки чанд лаҳза пештар бо як амалии анҷом додаи худ вазъияти хуби голзаниро дар назди дарвозаи ҳариф ба миён овард. фурсат ҳаст барои идома додани ҳамла. охирин чемпионати Осиё миёни наврасони 16-сола ки мебоист соли гузашта баргузор шавад дар давлати Баҳрайн, бинобар сабаби беморӣ дунёгир лағв шуд ва ҳамин тавр баргузор нагардид ки он ҷо аллакай 16 даста муайян шуда буд барои ширкат дар марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё. бахусус дастаи наврасони 16-соли Тоҷикистон, на ин даста балки дастае ки инҷо аҳлин вале баъдан боз мавҷи авҷи дуюми хуруҷи бемории COVID-19 боис ба қатъ шудани ин рақобатҳо шуд ва акнун соли 2023 бозиҳо эҳтимолияти баргузор шуданро дорад. ҳоло имконият барои бозигарони тими
соли оянда соли 2022 бозиҳои интихобии ҷоми осиё баргузор мешавад ки маҳалли қуръакаши он моҳи март ба эҳтимолияти зиёд меход баргузор шавад маҳалли қуръакаши бозиҳои интихобӣ ба ин хотир бо дастаи наврасони 15 сола тоҷикистон пеш аз бозиҳои интихобӣ аллакай ҷамъоварии худ шурӯъ карда ҳам ҳаст. соли оянда ҳатман тими наврасони мо 16 сола мешаванд баъзиҳо ва фикр мекунам дар ҳайати тими наврасони тоҷикистон беҳтаринҳо аз ҷумла сабаби интихоб хоҳанд шуд барои ширкат дар ин мусобиқаҳо дар пеши сода ва баъдан нармоӣ хоҳанд кард. вале давлати бозигарони мо вале тӯбро аз даст медиҳад. дар ин вазъият фурӯзи рақами 5 тавассути ӯзбекистода зуд аксовуҷуди дастаи ӯзбекистон ва дар ин вазъият дар маркази майдон ним муҳофизатгар ҷовидон хушвақтов ба хатоки роҳ дод ва довар амирҷон хокашов зарбаи ҷаримавӣ ба нафи бозигарони тими ӯзбекистон таъин кард. мутаваҷҷеҳ мешавем тӯб аз маркази майдон равона шуд аз сӯи султонбой исмоилов муҳофизатгари тими ӯзбекистон вале баъдан он аз моҳи афтонид. ҳамлаи дастаи ӯзбекистон аз канори майдон Манфуров буд ва тӯб аз майдон берун гардид дар лаҳза. пас ба канори рости майдон идомаи ҳамлаи бозигарони мо ва он сам бақоев бо тӯб ворди ҷаримагоҳ шавад, аммо ҳимояткари тими наврасони ӯзбекистон тӯбро аз майдон зада берун кард ва зарбаи хурӯҷӣ дид. аввалин зарбаи хурӯҷӣ барои бозигарони тими наврасони тоҷикистон нест. дуюмин зарбаи хурӯҷӣ ба ҳисоб меравад. фурсати зарба зани ҳам вуҷуд дорад, вале боз фоида пайдо кунем дар назди ҷаримагоҳи тими наврасони ӯзбекистон. бисёр имконияти хуб ҳам буд аз ҳамин мавқеъ ки яку якбора ҷовидон хушвақтов зарбаро иҷро намояд, вале ба ӯ имконият надоданд. хеле тӯбро бӯи хуби бақоев аз бозингари ҳариф баҳодур халилов муваффақ мешавад. ин бозингари навраси мо ва ин давр халилов муқобили қоида бозиро вайрон мекунад. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи наврасони 15 солаи кишвар. он мебинем ки аз ҳамин мавқеъи майдон зарба бо кадом тарз иҷро карда мешавад. сармураббии тими наврасони мо дастур медиҳад ки зарбаро нафаре ки ба ин кор бештар муваззаф шудааст иҷро намояд. партови бисёр ҳам хуб. аммо аз ин вазъият хуб истифода бурда наметавонанд бозигарони
محمدجانов. حمله بازیگران ازبکستان خیلی خوب انجام می شود. حالا یک فرصتی خوب هم دارند آنها و ببینید که چگونه کامبیناسیای زیبا از جانب بازیگران امیربек سعیدов همچنین عبدالحمید ترخونبویف در سطح بلند اجرا می شود و بازیگری رقم 9 نورسان ازبکستان می توانست همین حالا مراتب دوم در بازی روز موفق شود و پاس را برای او اولابرگان کریموف خیلی خوب فراهم آورد. اما از این لحظه استفاده نبود و توپ رسیدش با یک رسیدش با پهلوی دروازه از میدان بیرون کرد. حمله نوبتی بازیگران تیم مورو و حمایتگری دسته حریف دانیل پانفیوروف توپ را از میدان زده بیرون کرد و از ضربه سیو متوجه میشویم. از دست دادن بازیگران ازبکستان ولی فوتبالبازی موهان در مرکز جاویدان خوشوقتov چندان خوب برای گرفتن توپ تلاش کرده نتوانست.
зарба аз масофаи дур аз ҷониби Азиз Зарифӣ. ин ҳам бидуни натиҷа ба поён расид. акун бозигарони мо фаъолиятҳои хубтар мешаванд, яъне иҷроиши зарба аз масофаҳои дур. ҳоло комбинатсия бисёр ҳам зебо аз ҷониби дастпарвони Зайниддин Рахимов. Амирҷон Бахоев партоби ӯ хеле ҳам баланд, ирсоли бисёр ҳам хуб ва беист зарба иҷро карда мешавад, аммо тӯб ба ҳадаф намерасад. беҳтарин лаҳзаи идомадодани ҳамла ҳам буд. ҳоло коргардон ҳамон лаҳзае бозигари тими Ӯзбекистон дар офсайд буд барои мошин нишон медиҳад ва ин лаҳзае ки қаблан барои бозигари тими наврасони Ӯзбекистон буд бидуни натиҷа ба анҷом расидан натиҷаш барои Бахтиёр Исоқов. фишор хеле хуб мебароянд. Дар маркази майдон Ғофурҷонов бекзод тӯбро аз даст медиҳад. Абзолҳуҷуми бозигарони мо ва ду муқобили ду ҳам ҳаст. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба сурати Бахоев. Хеле хуб борди ҷаримагон мешавад ин бозигари тими наврасони мо ва ҳисоб баробар 1-1. дӯстони арҷманд ниҳоят Азиз Зарифӣ дар кӯшиши навбатиаш ба задани гол даст меёбад. 1-1. ки дар асл бозигузорӣ аз маркази майдон хеле хуб равандода шуд баъд аз як иштибоҳе ки бозигарони тими ҳариф анҷом доданд дар марказ. ва метавон бозигарони мо зуд ба ҳамла раванданд бо сурати баланд ва ба задани гол даст ёфтанд. беён бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем бисёр имконияти хуб ҳам буд. гузариш ба тарабини ҷаримагон хеле ҳам зарбаи ҷаримаи акнун ба нафи бозигарони Тоҷикистон дода мешавад. Ин зарба ҳамчунин ҳолати офсайд нест ва ҳисоб
2-0 که در دقیقه پنجمی رقابت به دروازه خود سر دادند. حالا در 3 دقیقه جریان بازی 3 گل به دروازه تیم نورسانی ازبکستان وارد کردند. جا حمایتگری تیم نورسانی ازبکستان دانیل پانفیروف خیلی خوب و با احتیاطانه بازی میکنند مقابل بازیگر تیم نورسانی ما. تا انجام نیمه اولی رقابت وقت کم باقی مانده است. 23-1 و نورسانی تاجیکستان برتری نشان داده است. شما یک مؤلف یک گل گلی دسته نورسانی ازبکستان بلال بوبویف معذرت امیربک سعیدوف که در اوبوسی رقابت بعد از اولین حمله دسته نورسانی ازبکستان موفق به گل شد. نورسانی ازبکستان
حالا با توپ بازیگران ما و تنها کاپیتان دسته شیر افغان سعیدov تلاش کرد برای توپ رو در اختیار خود گرفتن و موفق هم شد. باز یک حمله نوبتی و توسط کنار راست بسیار حمله‌های تیمی نوراسانی ما شروع می‌شود. بقاєв پرتابی توپ اما از میدان بیرون می‌شود. در همه حمله‌هایی که دسته نوراسانی تاجیکستان داشت از موقع راست میدان همیشه امیرجان بقاєв موفق می‌شود و همیشه خالی هم هست. همین از حال بازیگرانی تیم نوراسانی ازبکستان مقابل این نیم محافظتگری هجومگری تیم ما جدی‌تر بازی نمی‌کنند. روان کند اما یک بار ضربه زدن او شاید سرعتی ضربه رو بلندتر کرد که توپ بالاتر از دروازه از میدان بیرون شد. ازبکستان رو خیلی کم مشاهده میکنیم. بازی میکنن بعد از چند لحظه تنفس خواهد شد و فکر میکنم سرمربی تیم نوراسان ازبکستان حتما دستورهای منفی خواهد داد برای چطور در ادامه قسمتی هنرمایی کردن. ولی همین ما در حقیقت نوراسان ازبکستان بهروز شغل آماده میگیرد برای آمدن و شاید او مخصوصا در کنار شرقی
мутаваҷҷеҳ мешавем. Ғафурҷонов буд, ҳоло як партоби дигар ба ҷаримагӯи дастаи мо. Зарба аз масофаи дур иҷро мешавад аз ҷониби Абдуҳамид Турғунбоев, вале тӯб хеле ҳам баланд аз дарвоза берун шуд. хуб, дақиқаи охирини нимаи аввали бозӣ аст. бозингарони мо мехоҳанд ба ҳамлаи навбати худ оғоз бахшанд. Бақоев муваффақ мешавад бозингари рақими 21 тими Наврасони Тоҷикистон. қисми дуюми рақобат миёни дастаҳои Наврасони 15 солаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон оғоз мешавад ва аллакай дар шурӯи қисми дуюми дидор тағйиротҳо дар ҳайати ҳардуи даста ба назар мерасад. Сармураббиёни тими Наврасони 15 солаи Тоҷикистон ва ҳамчунин Ӯзбекистон тасмим гирифтанд ки ҳоло ду тағйирот дар ҳайати аввалияи худ анҷом диҳад ва ин сеюмин тағйирот дар тими Наврасони Тоҷикистон дар бозии имрӯза ба ҳисоб меравад ки фикр мекунам сармураббии тими Наврасони мо ҳоло бозигароне ки дар қисми аввал хуб ҳам бозӣ карданд озбора аз майдон мегирад ва сеюмин бозигар ҳам дар ҳайати дастаи Наврасони Ӯзбекистон иваз карда мешавад. Ба майдон мебинем ки бозигари рақами 24 ворид мегардад. хуб биёед акнун дар мавриди он футболбозоне ки ба майдон ворид шуданд гуфта мегузарем бахусус дар ҳайати дастаи Наврасони Ӯзбекистон ки киҳо ба ҳайати аввалия ворид шуданд. бозигари рақами 5 Азизбек Турқулибоев ба ҷои
дифогари дастаи наврасони Тоҷикистон. Хуб, ба ҳайти дастаи Ӯзбекистон Тимурбек Тимурбоев дар замони ин даста дар хати ҳимоя акнун бозӣ мекунад. Дар қисми ҳуҷум Фозил Бобомуродов ки рақами 4, Данил Панферовро иваз карда. Рақами 6 капитани даста Озодбек Уктамов, рақами 13 Даниэл Ҷин, рақами 16 Баҳодур Халилов. Дар маркази майдон рақами 7 Бекзод Ғафурҷонов, рақами 8 Асан майдон тарк кард Ҷаҳонгир Хушимбеков ва ба ҷои ӯ ба майдон Азизбек Тӯрбеков ба майдон омад ки Масъуд гунарнамоӣ хоҳад кард дар ин мавқеъ. Рақами 17 Олабек Гарган Каримов, рақами 22 Султонпур Исмоилов, рақами 9 муаллифи ягона голи дастаи Ӯзбекистон Амирбек Саидов ва акнун рақами 24 дар майдон бозӣ мекунад Иброҳимҷон Турсуналиев ки ӯ Абдуҳамид Турғунпурро иваз кард. Сармураббии даста Сервер Жапаров аст. Бинандаи азиз, собиқ бозингари тими Ӯзбекистон, яке аз бозингарони дастори кишвари Ӯзбекистон аст ки дар якчанд дастаҳои хориҷ аз Ӯзбекистон аз ҷумла Сеули Кореяи Ҷанубӣ, Сона ва Осиёи Кореяи Ҷанубӣ Истиқлол ва Симонигер бозӣ кардааст. Ине ки дар ҳайти дастаи Ал-Шабоб ба сифати беҳтарин бозигари Осиё ҳам маърифӣ шуда буд дар соли 2011. Аслан мавсими хеле бобароро ӯ маҳз дар дастаи Бунёдкор солҳои 2008-2011 нишон дод ки Бунёдкор тавонист то ба марҳилаҳои асосии лигаи қаҳрамонҳои Осиё рохат гирифта. Сармураббии тими наврасони мо Зайниддин Раҳимов дорандаи медалҳои нақли чемпионати Осиё дар соли 2018 дар кишвари Малайзия ҳамчун сармураббии тими наврасони 16 солаи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. То ба ӯ сафар кӯмак мекунад. ӯ ҳам яке аз дорандаҳои хуби футболи кӯдакони наврасон дар қалъаи чорумӣ ба ҳисоб хоҳад рафт. То бозии қисми дуюм шояд андаке ба тартиби дигар сурат гирад. мо дар ҷамаи аввалия рақобат аз ҷониби футболисти як бозӣ шоҳ мутаваҷҷеҳ шудем ки шоҳро хеле зиёд буд. нисбат аз он ки бозигарони мо аз аввалинҳо шуда ва дарвозаи худ гол кард ва дар дақиқаи чорум рақобат аз ҷониби Амирбек Саидов дарвозаи мо рафт. Вале Азиз Зарифи ду дафъа, Абиҷон Бақолов ду дафъа ва Билол Гулбоев як дафъа дарвозаи ҳадафро то поёни ниҳои аввал рахт мекард ва хурсандиёнаш он буд ки дар тамоми 10 дақиқа бозигарони мо 4 туп ба дарвозаи тими наврасони Ӯзбекистон ворид кард. ҳоло имкони ҳаст барои бозигарони Ӯзбекистон партоф ба Амирбек Саидов, ҳамон бозигари рақами 1 дастаи Ӯзбекистон дарвозабони тими наврасони Тоҷикистон дар ин вазъият хеле бозӣ кард. шояд тағйиротҳо дар ҳайати ҳам тими Тоҷикистон ва ҳам Ӯзбекистон андаке равиши бозиро тағйир медиҳад. вале сармураббиёни ҳарду тим ҳам ният доранд ки бо овардани футболбозони захиравӣ ба майдон ҳамчунин маҳорат ва малакаи онҳоро ҳам аз наздик бубинанд, чунки маҳз дар чунин шароитҳо, дар чунин бозиҳои байналмилалӣ маҳорати ҳар як бозингар аз мадди назари сармураббӣ гузашта метавонад. ин бозии санҷиш ҳам беҳуда дар ҳамин вақти соат бо яке аз даставои ҳамсояи кишварҳо баргузор карда нашудааст. ин ба хотири ода кардани дастаи наврасони Тоҷикистон ва ҳамчунин дарёфти беҳтаринҳо ба ҳайати асосиам ба шумор меравад. мо медонем ки рушди футболи кӯдакон ва наврасон дар кишвар хеле хуб ҳам аст ва ин аз баромади дастаи наврасон ҷавонони кишвар ва футболи сатҳи баланд дар рақам меояд. масъалаҳои дигар ҳам ҳастанд ки баъд аз ҳайати ҷавонон дигар бозигарони тими наврасони Тоҷикистон ки воқеан ҳам хуб мегузаштанд наметавонанд дар як сатҳ бозӣ кардан. ин албатта умедҳои дигар ҳам ҳастанд ки ҳоло таъсиргузор ҳам ҳастанд дар футболи мамлакат. бар соат оҳиста оҳиста мо фикр мекунам бо фароҳам овардани шароитҳои молиявии иқтисодӣ дар ҳар як дастаҳои кишвар ин мушкилот ҳам ҳалли худро хоҳад ёфт. мудовар мешавем
бинандаи азизу арҷманд, як чизро ҳам хотиррасон кард, ки ҳамин бозӣ дар майдони сунъӣ ҳам баргузор карда шуда истодааст ва фикр мекунам бо он ки шароит дар инҷо андаке хубтар аз назар дигар варзишгоҳ. Ҳоло дар ин маврид баъдан гуфта мегӯям, дар ҳайати дастаи мо бозигар иваз карда мешавад. Амирҷон, Ҷалолов ба майдон омад ба ҷои Бахтиёр Исоқов, ки дар ин рақобат хеле хуб бозӣ кард ва ҳоло боз ду нафари дигар дар ҳайати дастаи навбастони Тоҷикистон ба майдон меояд. Абубакр Саидов, ҳоло Абубакр Сулаймоновро иваз мекунад ва ҳамчунин ба майдон Муҳаммадҷон Орипов меояд ва ӯ Амирҷон Муҳаммадовро иваз мекунад. Муаллифи ду голи дастаи навбастони Тоҷикистон ҳамчунин як партови гол, яъне то ҳамин лаҳзаҳо то дақиқаи 55 ӯ яке аз беҳтаринҳо дар ҳайати дастаи навбастони Тоҷикистон, дар ҳайати дастаи навбастони 15-солаи кишвар ба ҳисоб мерафт. Хуб, агар ҳамин бозӣ санҷишӣ дар як майдони сунъӣ нему табиӣ ҳам баргузор мешуд, ман фикр мекунам барои наврасон боз ҳам хубтар буд. Вале бо он ки мо муқобили дастаи меҳмони Ӯзбекистон бозӣ дорем ва шарту шароити берун аз варзишгоҳи марказӣ ҳам хуб аст, ба ин хотир ин бозӣ дар ҳамин ҷо баргузор карда шуд, аз ҷумла тӯбҳои либоси васкунӣ ва дигар шароитҳое ки барои бозигарон фароҳам оварда шудааст. Ва ҳамчунин пеш аз ҳама пахши бозиҳо тавассути шабакаҳои варзиши Ӯзбекистон дар ҳамин лаҳзае ки барояшон фароҳам буд. Ва акнун аз канори чап тӯбро аз авло бозӣ медарад Амирхон Ҷалолов. каме паси хатарнок ҳам буд ба маркази майдон, махсусан ба Муҳаммадҷон Орипов, вале ба ҳар сурат бозингари рақами 2 тими навбастони Тоҷикистон дар ин мавқеъ хеле арзанда бозӣ карда тавонист. Он ин муҳофизатгари такягӯҳӣ аст, ки дар танҳоӣ вазифаи бисёр муҳимро дар маркази майдон иҷро ва акнун иштибоҳ мекунад ва футболбозони тими наврасони Ӯзбекистон ба ҳуҷум мегузаранд. Партоб ба Айбек Саидов, ҳоло зарба аз масофаи дур, вале бозигарони мо аз ин вазъият хеле хуб баромаданд. мутаваҷҷеҳ мешавем ба аксу ҳуҷуми футболбозони навраси Тоҷикистон. буд дар ҳамин лаҳзаҳо Меҳрубон Ҳамидов буд, вале паси хатарноки ӯ
بیشتر وارد میدان شد. دقیقه 60 رقابت حساب 5-1 و فوتبالبازان نورسی تاجیکستان با خاطر بهبود بخشیدن بازی خود میتوانند توسط همین حساب هم دستورات سرمربی را خوب شروع در میدان. نمیدونم سرمربی در تلفظ چی گفت با شاگردانش. فکر میکنم پیش از همه مهم است که بازی دست جمعی نشان داده شود تا هم دیگر فهمی خود بهتر گردد تا بازی توی که در تاریخ 13 آگوست بعد از 2 روز باز هم در این میدان برگزار شود. ضربه جریمه‌ای با نفع مهمانان نزد تو همین کریم ایستاده است و میخواهد با پای چپ توپ را جلوی دروازه سناتور اسماعیل رها کند. ضربه خیلی هم بلند، هرچند سرعتش تیز بود ولی بلندتر از دروازه اسماعیل از میدان بیرون شد. بازیگری تیم نورسانی ما امکانی ادامه دادن حمله را داشتند. مهربان حمیدов با وضعیت بسیار دشوار در مسیر دروازه ما اندکی بازیگری تیم نورسانی ازبکستان امیربек سعیدов دست و پا خورده شد وگرنه بهترین فرصت را میتوانست بالا استفاده کند و میتوانست هم بدون یکم حرکت ناجا مستقیما ضربه را جانبی دروازه ما هم انجام دهد.
یک بار دیگر متوجه میشویم به اون لحظه که برخورد بازیگری ما با امیر سعیدش بود، حمله‌گر تیم ازبکستان. Jamolov بود. با جریمه به دست ازبکستان ولی دوباره امینجان خودش پخشاری بشنده. شروع میکنم که توپ برکه از میدان بیرون شده است. با تو بازیگرانی دست ازبکستان حالا پرتابی یوسمانوف با کنار چپ میدان نتوانست به هر صورت حمله ادامه می‌یابد. бардум мешавад. Бо тафовути 3 гол бозигарони тими наврасони мо пешсаф ҳам ҳастанд. зарба аз масофаи дуртар иҷро гардид берун аз ҷаймагоҳ ва дарвозабони тими наврасони мо Сунатилла Исмоилов ҳам дарҳол натавонист онро дар зудтарин фурсат баргардонида. Хоб дар пеш боз 20 дақиқаи дигар, зиёд аз 20 дақиқаи дигар бо шуморо вақт аст.
یک دفعه در مسابقه قهرمانی آسیا مدال طلایی به دست آورده بود. این از سال 2012 بود اگر خطا نکنم، زمانی که بازی‌های نهایی چمپیونات آسیا در جمهوری اسلامی ایران برپا گشتند. اون زمان دسته نورسان تاجیکستان در بازی‌ها شرکت نداشت و ازبکستان توانست در فینال ژاپن را شکست بدهد و اولین بار در تاریخ خود صاحب مدال طلایی شد. این از همان نتیجه بهترین هم و اولین و آخرین در دسته نورسان ازبکستان به حساب می‌آید. خب شماره کمی مخلصان ما در دانشگاه مرکزی پایتخت کشورمون هم می‌بینیم که به خاطر تماشای بازی نورسان تاجیکستان آمدند. شاید بعضی از اینها همچنین والدین فوتبالبازان نورسی تاجیک هم هستند. دسته نورسان تاجیکستان در چمپیونات آسیا خیلی کم شرکت کرده است. اولین بار سال 2006 بود که ما صاحب مدال های برنجی شدیم. بعد سال 2010 که از گروه نبردیم، سال 2018 سومین بار بود که باز هم به نتیجه خوب تیم نورسان تاجیکستان دست یافت. و دو کرات هم ما اشتراکچی جام جهانی فوتبال برای نورسان 17 ساله هستیم. تیم نورسان ازبکستان هم دو دفعه اشتراکچی جام جهانی است.
دقیقه 79 بازی ضربه جریمه‌ای به نفع بازیگران تیم نورسانی تاجیکستان. کاپیتانی تیم نورسانی ما شرافگان سعیدов زرد نشون داد. ادامه حمله بازیگران نورسانی ازبکستان. روانی کامالوف برای حمایت کردن آماده بود. از این وضعیت برآورد تیم نورسانی ما را. حمایتگری مرکزی تیم نورسانی تاجیکستان
خیلی هم خوب ادامه حمله گزارش عالی بود اما ضربه چندان خوب اجرا نگردید از جانب بازیگر رقم 24 ابراهیم جان ترسونالیف. کنار چپی دسته نورسانی تاجیکستان امیرخان جلالов یگانه بازیگری که از هیئت بیرون نشد یا عوض نگردید کاپیتان دسته نو شهرابان سعیدов است. همچنین دروازه‌بان سنت‌الله اسماعیلов و بازیگر خط دفاع برکت‌الله نعمت‌الله زاده همچنین دیدباری جمشید زاده بازیگر بودند که در ادامه رقابت عوض نگردیدند. حمله نماتی ازبکستان ضربه خیلی هم سخت اجرا میشد ولی بالاتر از دروازه ضربه اجرا کرده بازیگر رقم 10 مقصود عثمانov از میدان بیرون شد.
асосии бозӣ боқӣ мемонад. ҷаримавӣ Оливерган Каримов муаллифи голҳо шуданд. Хуб, бинандаи азиз, гузориши мустақими худро аз бозии аввали дӯстонони санҷишии тими наврасони 15-солаи Тоҷикистону Узбекистон аз варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон ба анҷом мерасонем. Баъд аз 2 рӯз дар ҳамин вақти соат бозии дуюми дӯстона бо иштироки ин дастаҳо баргузор мешавад ки шумо имкон доред ин бозиро тавассути шабакаҳои мо мустақиман тамошо карда. Бо шумо будам, бо худо зада сиҳатманду бошед.
Подписывайтесь на наш YouTube канал и ставьте колокольчик и лайки, мы будем рады, что вы подписаны на наш канал.